ассалому алайкум дӯстон, апоҳо, хоҳаро ва подписчикони гиромиқадр. имрӯз қарор доштам дар бозори Корвон, тарафи Корвонсити, дарвозаи нулавои дуюми Широкӣ, дар дуконе ки аз тарафи соҳибкор рӯймолу шарфҳои барои бонувон, ки бо ҳар гуна нусхаҳо нусхабардорӣ карда ба фурӯш дошта шудааст, хостам як навореро пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. агар касоне ки дар канали ман обуна нашида бошанд, марҳамат обуна шаванд ва агар касоне ки дар канали ман обуна шуда бошанд, ба ҳамаи онҳо изҳори сипос мекунем. дӯстон, чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, аксарияти бонувони мо дар хонаву дар кӯча аз рӯймолу аз шарфҳо истифода мекунанд. аз ҳамин хотир ман имрӯз ба хулосае омадам, ки нав ба навашро ба навор гирифта пешкаши бонувон гардонам. боқӣ сарбаланду сиҳатманд бошед. марҳамат, наворро тамошо кунед. дӯстон, айни ҳол рӯймолие ки шумо дар навор мебинед, ин ҳамҷа бинед ки чанд намудаш ба фурӯш гузошта шудагиай. Ино шарфанд. Бинед ки сангҳои майда майда қати сангчакорӣ кардагиай. Айно бесангчашам доранд. агар дар кор шуд, ҳам сангчадор доранд инҷа, ҳам бесангча. инҷа бинед ки бо аднатониёшон ҳастаи. ҳаминро акая нақша мегуфтен чанд симае? ине ки тамошо дорем, ино 65 сима. инҷа бинед ки чанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. инҷа қариби ҳама. ана аднатониёшон 75 сомон ай ласан ино. ин ласое ки мисол ҳеҷ намешаванд. беҳтарин ласан ино. ласое ки сифатшон агул намекунанд. чанд қадаре ки пӯшӣ, он хеле сифатш агул намекунанд. инҷа бинед ман нишон медиҳам чанд та рангаш ҳастай. инҷа бинед як чанд та рангаш ба фурӯш гузошта шудагиай. ини бологиёш чия нака? ине дубайскиёша бинед тигрӣ. чанд та рӯмолии тигрӣ. дубайскиё якум сорт чанд сима яка? инош 120 сомон. ин тигрие ки мо дар навор мебинем. дубайскиян ҳамино. нархшон 120 сомон. инҷа чанд намуд тигришай. дарозиш чанд яка юра? дарозиш якним ба 75 бараш. ина шумо тамошо кунед бинед. иво аднастарон яна ака сангчадорошон. агар уз тарафша бесангчашам ки банди мешавад ё ки намешавад? байнаш доюк санг дора. инанош ине узоро қати санг задагиан. инҷа бинед нусхаҳошон ҳар гуна нусха қати сангча корӣ кардагиан. нусхаҳои версача ино. ва ин поёноша бинед. инҷа дигар намуд рӯймолҳо ҳастанд. ино чанд сима нака? иношам 65 ай. ино 65 сомон. инорам беҳад рӯймолҳои хушрӯанд. ва ин аднатониёшон чанд сима яка? инош 55 ай. инош 55 сомон ай. инҷа бинед чӣ хел хушрӯанд ино. ино гирбишинан чи нака? ино гирбишин турецки. гурбишинои турецки 55 сомон. ина бинед. инҷа бинед чанд та рангаш дар фурӯш монда шудагиай. нархи як таян ҳамин 55 сомон. ва ин поён ин зигзагҳо чи ин ҷинҷакҳош. иё чанд сима нака? ё турецки 75 сима. ин хеле гафриам доранд. иёрам навинкаанд. 75 сомон. ино навинкаанд. ман пеш мерум. ино беҳад хушрӯянд. инҷа чанд та рангаш ҳаста. ино аддатониё буданд. баъд бо инаи 60 кадон турецки фирма дифференза 150 сима. инош 150 сима. фирмаи чиам ино? фирма дифференза. фирма дифференза турецки. инош маечна, инош баяҳо. инҷа ман пеш мерум бибинед. чӣ хел нусхаҳои хушруқатӣ вай кардагиан. нусхабардорӣ шудагиан. ин сангҳошон сангҳои заводскоя ина. ва иное ки барг санг вай задаги ин чия нака ино? ино қашқар. ино чанд сима накаҷон? инош 110 сима. иное ки шумо дар навор мебинед 110 сомонан. инорам бисёрам хушрӯанд. бисёрам як сифати баланд доранд. ин магазин як магазини калона як чахаҳои ки набибинанд. ҳамин бонувое мебинанд. ина як чамои кардем барои шумо. ина бибинед чӣ хел нусхаи хушрӯвай кардагиа задагиан. сангша майда сангҳои майдаи сваровски тозанд. ё сангҳои оригинал. ани тарафҳош зиёдачка задагиа бо.
размериш чанд ака? اینا 75 به یک размерушон 75 ба 160 буда ино. استانداردشون ба инҷа бо рӯймолҳои калон ҳам доранд. Бо нумои اینا бо тамошо турецькі карда бибинед. бензин рӯймолҳои калони турецкӣ доранд. Ино чанд сомон ака? اینا 60 ям инаи турецкиҳо 60 сомона. Рангошон намеранд, пад намезананд. Мисол ба дили пур. дар вақти харидорӣ кардан шуморо ҳам иншаалло ки бедидилагӣ метавонем биёем бихарем. ин магазине ки ма барнавор гирифтаистем воқеъ дар бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, дарвозаи нулавой дуюм қатор ҷойгирай. вақте ки дарвозаро ки медурой, дарвозаи нулавой агар дуромадем, дуюм широки рост то тарафи метражное ки метраки мефурӯшанд, дар ҳамон тараф воқеъ ҷойгирай. ино чӣ намудан ака ино? یا 35 مال ино инош 35 сомона. инаи дигар рангша ё? инҷа бинед чандта рангш дар фурӯш мондагӣ 35 сомон. шолак дора инҷа. шолакошам ба хоҳа духтагиам. ини фирмашай, ман пеш меёдам. ини фирмашай. Мадеин Туркия. ини Туркия намиё. чанд сомон гуфти? 65 сом? 35 сомон дар инҷо нархш. ини рӯймолаки сиёҳ чанд сомон? бисёра ман рӯймоли зебо тофтасе. ини дубайский, ини ваш этикеткаш, ина ма пеш меёдам бибинед. 110 сомон намиё. ино шаҳр нархоша мефикр. اینا شکل در اینجا میکنیم تیار میکنیم اینا турецкий ша ино яки дар навор бибинед. ин инҷа дар Тоҷикистон худаш тайёр мешуда. чанд сомон? 65 сомон. материалаш гирбишина инора. ини заводскойшай, ини заводскойшай бибинед. инивор 65 сомон нарх якта намӣ. анаи рисункае ки мебинед инро ба амҷа тайёр мешина инҷа. чанд тарангша дора. ба инош барои духтаракона чанд сомаи? ини 35 сом. инам гирбишина, ина инҷа рисункаш қатилай кардагиай. якта мера ман иси биёрам бибинед. инами 35 сомон нарх якташ. ина 35 сомон ма чанд тарангш ба фурӯш гузошта шудагиай. инҷа рангоша. ин қатори боло чанд сомон аканини? اینا 130 инош 130 сомона. инош 90 сомон. инорам аднатоне кун вақти тоза ҳам. инош 90 сомон. инҷа ҳама рангш ҳаста. қариб ки чанд рангш ҳаста. яктаями 90 сомона. инош 130 сомона. инорам аднатоне қиматам. ам дубайскии боло чанд сомон кутаби? ини боло ини дубайские ки дар навор бинед дар баландӣ мондагиам. мешидагишон 140 сомон амино. наминора бо дубайски шастада мақсад. инҷа мо бо навор гирифтаистем бибинем. дӯстон як чизеро ба шумо хотиррасон карда гуфтаниам. наворе ки аз ин дукон ба навор гирифта шудааст, аз ҷиҳати интернет суд кор карданаш ман ин наворро ба ду қисм тақсим кардам. аз ҳамин хотир шумо бошед наворҳои моро пайгирӣ кунед. ман бошам қисми дуюми ин наворро албатта дар шумораҳои навбатӣ пешкаши шумо менамоям. дар охир ин навор бошад ба ҳамаи шумо дӯстон таъсиятиву хонаободӣ ва ризқи фаровониро таманно дорам. хайр, то қисми дуюми ин навор бо мо бошед.